салом дӯстон, ҳар мусоҳибаи Криштиану Роналдо як-ду гапашро ба омма мебарад. Ӯ дар ҳар интервюи худ гапҳое мезанад, ки баъдан мавриди баҳси зиёд қарор мегиранд. Рӯзноманигорон ҳам кӯшиш мекунанд то чанд сухани Роналдоро гирифта барои ҷолиб шудани мавзӯи худ онро бо маъноҳои дигар мавриди истифода қарор медиҳанд. Дар мусоҳибаи охирини худ Роналдо ишора кард, ки ӯ ба Манчестер Юнайтед на барои панҷум, шашум ва ҳафтум шудан омад. Ӯ барои ғалабаҳо Манчестер Юнайтедро интихоб кард. Имрӯз мо дар бораи ҳамин интервюи Роналдо гап мезанем. Дӯстон, футболи зимистона дар ҷӯшу хуруш аст ва моро тоб рақобатҳо дар Англия интизор аст. Стивен Ҷеррард бо шогирдони худ Криштиану Роналдоро бо Манчестер Юнайтед пешвоз мегирад. Рақобати асосии ин ҳафта лидерони Премер Лигаи Англия Манчестер Сити бо Челси во мехӯранд. Оё лондониҳо метавонанд аз шогирдони Гвардиола хол гиранд? Тамошои ин бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. Ссылкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. баъд аз бозии Эл Классико ғайр аз натиҷаи рақобат боз чанд хабари дигар ҳам дар расонаҳо ҷойи махсус пайдо карданд. Яке аз чунин ҳолатҳо бо иштироки Пике ва сармураббии дастаи Реал Карло Анчелоти рух дода буд. ман аз амали Пике ба қаҳру ғазаб омадам. ҳангоме ки Винисиус ба замин афтод, ман Пикеро гуфтам, ки тӯбро аз майдон зада берун кунад. ӯ ба ман гуфт, ки мо ҳеҷ гоҳ чунин корро нахоҳем кард. дар ҷавоб гуфтам, ки ман инро намедонистам. аслан чунин амали Пикеро метавон ноҷавонмардона арзёбӣ кард. чунин як ҳолати дигар дар рафти ҳамин бозӣ дар нимаи аввал рух дода буд. он вақт бозингари Барса бо сабаби лат хӯрдан ба замин афтод. футболбозони Реал тӯбро аз майдон берун карданд, то довар ба назди футболбоз омада аз саломатиаш воқиф шавад. аз нуқтаи назари қоидаҳои футболӣ Жерар Пике ва ҳамдастагонаш ҳеҷ чизро вайрон накарданд. дар чунин ҳолатҳо дастае ки бо тӯб аст маҷбурӣ нест, ки онро зада аз майдон берун кунад. ин бештар бо қоидаҳои ферплей рабт дорад. баъзеҳо онро риоя мекунанд, баъзеҳо не. дар атрофи мавсими ҷорӣ дар чемпионатҳои бузурги аврупоӣ мо борҳо дидем, ки дастаҳо дар чунин ҳолат тӯбро аз майдон берун накарда ба ҳуҷум рафтанд ва ба задани гол ҳам даст ёфтанд. ғайр аз баҳсу мунозираи бефоида бо довар, дигар дастаи голхӯрдагӣ ҳеҷ кор аз дасташ намеояд. яъне метавон хеле зиёд баҳс кард, вале дар ниҳояти кор қоидаҳои футболӣ пирӯз хоҳанд шуд. ва аммо футбол танҳо як бозӣ аст. ҳатто агар он Эл Классико ё Супер Классико бошад, он танҳо 90 дақиқа, хай окей, дар баъзе ҳолатҳо 120 дақиқа давом меёбад. аммо баъд аз он барои як инсон нигоҳ кардан лозим аст ку. ана барои ҳамин хислатҳои нек Роналдиньо, Иньеста, Филип Лам, Пирло ва боз чанд бозингари дигар бадхоҳон надоранд. Юри Тилеманс аз сатҳи Лестер гузашт. худи ӯ, гирду атрофиён ва чандин коршиносони футбол ба ин андеша розӣ ҳастанд. тибқи хабарҳо, нимҳимоятгари белгитабор мақсади тамдиди шаҳрнома бо Лестерро надорад. Лестер ҳам барои бепул аз даст навдани ӯ шояд ба фурӯхтанаш ба дастаҳои дигар розигии худро бидиҳад. вақтҳои охир ба Тилеманс дастаи Арсенал чашм духтааст. лондониҳо бовар доранд, ки агар яке аз рӯйхатҳои Лигаи Чемпионҳоро ба даст доранд, имкони ба ҳайат ҷалб кардани ин футболбоз пайдо мешавад. дилхоҳ бозингар мехоҳад дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунад. маҳз ҳамин чизро Артета ва дигарон мехоҳанд мавриди истифода қарор дода Тилемансро ба сафи худ оранд. бояд гуфт, ки ин нимҳимоятгари белгитабор дар Премер Лигаи Англия мавқеи муайяни худро пайдо кардааст. ӯ дар бозиҳои бузург худро хеле хуб нишон медиҳад ва маҳорату малакааш дар рақобатҳо бо дастаҳои топ баръало эҳсос мешавад. барои ҷалб кардани Юри лондониҳо бояд талоши зиёд кунанд. гап сари он меравад, ки на танҳо Арсенал ба ӯ мароғ зоҳир кардааст. дар худи дохили Англия клубҳои зиёд зидди он нестанд, ки Тилемансро ба ҳайат ҷалб созанд. яке аз онҳо Манчестер Юнайтед мебошад. хабарҳо вақтҳои охир дар бораи таваҷҷӯҳи ин тим ба нимҳимоятгари белгитабор камтар шуданд, вале то ҳол ҷо доранд. хулас, дар шикори Тилеманс Арсенал ягона нест. дар ин беша палангони дигар низ ҳастанд. Криштиану Роналдо ҳамчунин дар бораи Рагник ибрози андеша намуд. ӯ ба ин ҷо танҳо 5 ҳафта пеш омада бисёр чизҳоро тағйир дод. ба фикрам барои Рагник вақт лозим аст, то ин ки идеяи худро ба футболбозон пурра бирасонад. ман бовар дорам, ки ӯ аз ӯҳдаи кор мебарояд. мо хуб дарк мекунем, ки бисёр бозии хуб нишон намедиҳем, вале аз пеш барои ба назму тартиб даровардани бозиҳо рақобатҳои зиёд ҳастанд. ӯ аллакай баъзе аз самтҳои бозиро тағйир дод. бовар дорам, ки ӯ ба мақсадаш мерасад. ман барои он наомадам, ки дастаи мо панҷум, шашуму ҳафтум шавад. ба фикрам дастаи мо бояд дар зинаи якум бошад. ҳадафи мо қарор доштан дар топ 3 аст. аз ин камтар бошад, ман розӣ шуда наметавонам, гуфт Роналдо.
яъне Криштиано ишора мекунад ки аз ҳолати кунунии МЮ розӣ нест. Агар барои мисол бозӣ хуб ҷараён нагирад ва дар охири мавсим МЮ дар топ-4 қарор нагирад, Роналдо гиря хоҳад кард. ҳар чӣ шуданаш мумкин. Боз Роналдо мегӯяд ки мо бояд ё қаҳрамон шавем ё дар топ-3 ҷо гирем. Чӣ хели топ-3? Бо ҳамин бозӣ Манчестер Юнайтед максимум сатҳи лигаи конференсия аст. Кӯшиш ва талоши Роналдо бар аъло эҳсос мешавад. ҳатто омори хушку холӣ нишон медиҳад ки бе голҳои Роналдо дастаи шаҳри Манчестер чи дар лигаи чемпионон ва чи дар премер лигаи Англия дар ким кадом чуқуриҳои чемпионат қарор медошт. Барои ҳамин амбитсияи Роналдо фаҳмо ҳастанд ва метавон онҳоро дарк кард. Агар ҳамаи бозигарони МЮ чунин ҳадаф дошта бошанду мураббии мувофиқ биёяд, революсия хоҳад шуд. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тавом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.